ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. бо ана ҳамин гуна шодӣ ин наворро оғоз мекунем, чунки имрӯз дар таърихи ММА тоҷик то абад хоҳад монд. ва дар ин навор мо барои шумо реаксияи ҷангварони машҳури ҷаҳонро дар ғалабаи Нурулло Алиев омода кардем. моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. мо боша наворро оғоз мекунем. хабари беҳтарин барои подписчикони канали Паҳлавон. ҳиҷомаи бепул барои шумо. агар ки дар вақти дору харидан аз ширкати шифофармо аз номи канали Паҳлавон гап занед, пас шуморо бепул ҳиҷома мекунанд. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. хотиррасон мекунем ки Нурулло Алиев дар аввалин муҳорибаи худ дар ташкилоти UFC дар муҳориба зидди Рафаэл Альвес бо қарори доваро ғалаба ба даст овард. муҳорибаи пурраро дар телеграм канали мо Паҳлавон теҷа тамошо карда метонед. ҳозир боша реаксияи ҷангварон ва оғоз мекунем аз UFC Раша. аввалин ғалаба дар UFC ҳаст. Нурулло Алиев, хуш омадӣ. ҷангвари пешинаи UFC Майрбек Тайсумов, табрик бародар. ситораи нави UFC Муҳаммад Мокаев, барор бародар. чемпион Нурулло Алиев. президенти UFC Дана Уайт. ана чӣ қадар одам дар майдони Тоҷикистон ҷамъ шуданд то ин ки аввалин муҳорибаи ҷангвари бебохти худ Нурулло Алиевро дар UFC тамошо кунанд. ситораи UFC Ҳамза Чимаев. Нурулло Алиев чемпион. тобови ҷангвари UFC Мераб Двалишвили. табрик Нурулло Алиев. саҳифаи расмии UFC. аввалин ҷангваре ки Тоҷикистонро муаррифӣ мекунад. Нурулло Алиев дебюти худро бо муваффақ гузаронд. ҷангвари машҳури тоҷик Муҳаммад Наимов. машааллоҳ. худи Нурулло Алиев 22 сола ва ин танҳо оғоз аст. акнун дӯстон биёед оид якчанд чизҳои муҳим гап мезанем. барои Нурулло ин аввалин муҳориба буд ва албатта ки ин чиз ба ӯ фишор мекард, аммо ба ин нигоҳ нокарда ӯ ғолиб шуд. як бали ӯро ноҳаққона кам карданд, аммо ин чиз ӯро манъ накард. ӯро ба усули хеле сахт гирифтанд, аммо ӯ таслим нашуд ва ҳамаи ин чизҳо бо ҷавони 22 сола рух дод. акнун тасаввур кунед ки баъди 3-4 сол ӯ чӣ гуна ҷангвар мешавад. бовар кунед, шахсоне ки дар дараҷаи баланд тамрин мекунанд медонанд ки аз чунин усул баромадан хеле душвор аст ва бисёри ҷангварон дар чунин ҳолат таслим мешуданд. аммо Нурулло таслим нашуд ва ҳамин гуна нишон дод ки ӯ омода аст ки беҳуш шавад, аммо таслим намешавад. ва боз ӯ нишон дод ки тамоми 3 раунд бо суръати баланд ҷангида метонад. ҳамчунин яке аз чизҳои муҳими дигар ин аст ки ӯ бо забони англисӣ гап мезанад ва ин чиз ба ӯ барои машҳуртар шудан барои ояндаи карьераш хеле ва хеле хуб аст. акнун фикр мекунем ки барои Нурулло Алиев рақиб ёфтан душвор мешавад, чунки имрӯз ӯ на танҳо малакаҳои худро нишон дод, балки феъли чемпионӣ нишон дод ва ҳамчунин ӯ ба ҳама исбот кард ки ба ин ҷо барои камарбанд омадааст. боз як чизи муҳими дигар ин дастгирии шумо мардуми тоҷик аст ки мо шумо аввал Русия ва Осиёи Миёнаро ҳайрон кардем ва акнун он тарафи уқёнусро ки онҳо аз дастгирии мухлисони тоҷик дар ҳайратанд. ташаккур ба ҳамаи шумо дӯстон барои дастгириҳоятон. як маротибаи дигар табрик. дар канали мо ҳатман обуна шавен, фикр ақидаҳотонро нависен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.